ассалому алайкум дӯстони азиз, занон ва духтарони хоначин, ҳар яки шуморо ба ширкати Атоми ба кор даъват мекунем. Дӯстони азиз, дар инҷа кор хеле осон аст, расходи зиёд надора, ҳар моҳ хариди маҷбурӣ нест, лични балотон намесӯза, тез ваняда меброем. Дар 6 моҳ як бор харид кардан дар кор ба рубли русӣ 10800 рубле ва ба сумми тоҷикӣ 220 сомонӣ. Духтарако, кор беҳад осон аст. омӯзиш ҳама регистратсияш ройгона аст. Ширкати Корея молҳои босифат, крем, паста, биёда бафкиҳои аълосифат дорад ки ним моҳ истифода мебаре, таъсираш аллакай мефаҳмед. Ҳаматона ба кор даъват мекунам, ба рақамҳои рӯи экран бинависе, ҳаматонда ҷавоб медиҳед. Дӯстони азиз, ина ойлики хидмат дар 2 моҳ 167000 рубла духтарако. Инчунин шумо метавонед дар инҷа маҳсулотчо харидорӣ кунед. Пастаҳое ки бӯи даҳана нест мекунанд, хунрезии дар дандонҳоро нест мекунанд, крем ва як гала чизи басифат дорад. Ҳамаи ҳамира метавонед ай ҳамин ширкат ҳам харидорӣ кунед, ҳам кор кунед. дӯстони азиз, салому алайкум. ана 21 июл хато накунам, 22 шид, 22 ба фикрам. рӯзам хеле тез мегузарам ки бовар кунем. каникул қад тез тамом мешавад, мактаб сар шавад тамом. корбори ман двойной мешаққатиями кӯдако. дута китоб гирифтам ба забони русӣ. иравайда мебарам акамда барои турма бихона. вай бисёр китоб мехонада. аммо оилавӣ бисёр китоб мехондем, ҳоз тамбал шудагем. ҳози вообще китоб намехонем, бигемам мешава. ана вай фақат китоб биёре мега. инаида китоба гирифтам. ҳози мо бояд қати фармоз бурем, учам қати учам барои вохӯри ариза менависа. ма гуфтам хай бе ягон чи як бор гирем барем шагане дина передача бурда буд янгам. я бора китобро супорем гуфтам. ба гуфтаги барин дӯстои азиз, ана майми синфи чорим ба фикрам чӣ менавистам. ҳол ягонашон метавонад хотираҳо менависам да. барои чӣ? Барои ки ман майда будам. ами отам кор мерафт, болои стол ҷоя дафтари калон мондаги дагда. ба мо мерафтам медидим чӣ боша, мегуфтам мекушодам ки дафтари хотираҳош да ҳар рӯз менавист чӣ кор мекунад, чӣ кор карда. ва марам хеле маҳқул шида буд, менавистам. ай чорим сар кардагиам, баъд бо дафтаром гум шидагиам, бо пеша шавҳар кини где-то бо 17 то 20 чанд солагим бо навистагиам то шавҳар карданам. баъд компютер харидем. на компютер менавистам. олмон рафта будем, на компютер менавистам. ба компютер ноутбук ман наовардам. ай олмон ҳама хеле перерив шуд. бовар мекунед, ай олмон омадам, ман дига нанависам, на да компютер, на да дафтар, на да ҳечи. ва ба ҳамин наздикӣ где-то я ҳафта шуд ма чӣ кардам, телеграм ба ҳам хеле кӯдако ман гуфтам чиро мо наменависем. ман менавистам интересни фармаз фиёчас ки менависад авара дафтар. те телеграм кушо онҷа навис ҳамаи чизота парту. ба телеграм кушодам, якта архив ҳама чизои телефонам парт гуфтам ҷонам халос шуд, телефон холӣ шид. ва ҳама хе чӣ кушодам, телеграм канал кушодам, влог. мақсад влог ҳози ина шумо тамошо мекунед, блог одамо менависанд. ҳамчада навистаистам кам майда. ана сообществама бинед, ссилкаша мондагим, агар интересно бошадтон дроя. не ки 60 каса интересно буда медроянд, мехонанд. фикрома менависам, ягон чи менависам. ана мехе дӯстони ака соат 7 мехезем, меравем тарафи марказ. корвон дафр омадем, фаромарза гуфтам ки картаи алиф пул бигирад. аҷа банкомати алиф нест. ана баъд ман чӣ бояд аҷа бигирам? скотч,
доруи паша, доруи муш, доруи любой чи дӯстои азиз хол мекунӣ ки ҳамун турма ягон намедонам сарая чия акайма любой доруи паша, доруи клапи, доруи муш, доруи чивчи ам хеле тасаввур мекунӣ ки уҷа полни ягон ҷое ки санитария вообще нест да бояд ҳамқа доруи пашаву муши клапира харибарӣ ҳамонро аями корвон бигирам баъдан бо чи шахмат шашка ака ҳар дира намегирим шавали шахмат мегирим ҳамқа шашка бозирам гикна радиоча гуфтаге хайра бояд рухшон бигираям уда калаи рухшон партуфтагем ана баъд мерем тарафи центр фаромаз хайр рӯз қатим амра ҳайол дидем ку уже соат 8 шидеста ҳамқа гарме ҳаст ки агар касе ҳамин корои берунӣ дора бояд соати 6 саҳар то 8 тамом куна ё баъди 6 бега то чанд дера барои ки беҳад ҳаво гарм саростима дуромадем чӣ гирифтем наски нависта буд аввал чӣ када будум ту рафти ма видео када будум наски навистаги буд наски гирифтем насавои платок доруи мушпаша ҳама чизи дунё барои амҷаву чи ан магазин дастмоб дуроем ку вай ягон чиз дар кориш аҷа яка меёвем еврошопи тоҷикӣ касе да европа боша медонад да еврошоп я магазине ки ма видео кардагим инҷа пеш ҳама чи 10 сум да иҷада уҷада ҳама чи 1 евро ба медрои аштақ паштақ мехарид да чанд евро мебинӣ ки як гала пул шид аиҷа гирифтем кружка пластмаси чӣ гирифтем бо шодка нагирифтем я телефонмона гирифтем чизи дар кори хулоса дӯсто таксида бояд бишинем ҳаиҷа мо такси намеёвем анао чи рафтан дар кор сари корвон ана дӯсто акиҷа еврошоп инамҷа ҳазория вайда шуда медоне чи иҷада консультант мондиан айдиму тик касада уҷа ида уҷа хайма медону мегум пуштуда ҳамин магазин да одам бираваку наблюдат карда уже ман намедонам дигарон ман уже хмагум мекунам намедонам чих бигирам тез ба мебиром ана михай пишмон раф чизи гирифтаним аёдум биромад рафт пеш супермаркету ам хиданда консультанту ай пиштуд мерафтанам та хта вор чувствовать мекарди бо ҳамин ҷадамам хеле кардианам корвонда консультант намерасид қадам ба қадам ай пишти одам мактаб сохтеста бошан ҳамин мактаб донишгоҳам хеле хулоса мо омадем барои вохӯрӣ ҷа бо ариза нависем чанд ҳафта шуд мо ариза менависем оли суд нашида оли ҳукм набиромада хайрз гуфтем ҳукм биромад суд шид тамом аризамон нагирифта намедонам ака кай рӯз чоршанбе агар ба биёем бо бимонанд ромадан ба медроем ака ҳозима бояд бо бозори мергон равм тарбуз ягон чи гирум барем спорем чизоша доруи паша доруи муш доруи клапи доруи ҳама чизи рӯи дунёро бурда спордан дар кор бозори нисбати шумо чорагузорӣ андешида мешавад маъмурияти бозори меҳргон худман дар аэропорт представит кардам фарвад лото спорт духтаро бихарен соҳиби тӯҳфаҳо шавед аз ҷумла анам хеле мошин чи мошин бечора рангш парида меҳргон даем дӯсто ҷои арзониш мерем фаромарз иҷада ҷои қиматиша ҳеҷ вақт айҷа наха иҷа барои хориҷа рынок барои местни одамо ана щётка паста ҳам хеле чизо риксонаи пластмаси ҳамин чизоро гирифтем ҷои печониё ба фикрам боло буд ё ман хато кардистам ягон чи хеле булучка чизои печони мегум бигирем точно боло ҷои телефон ай ҷои печониё неста иҷа неста я та тамошо када куҷо
اومدگی اونجا. Кудина айҷада шавел гирифтам, пиёз нагирифтам, значит чеснок, қаламфур гирифтам дар корбу. Чи цена бошад? Чеснок чанд пул? тамошобино бовар мекунед зелен дар нами бозоре ки гуфт фарварз айҷа харид накунед хедр омадем табр омадем я банчаш 2 сомон анами меҳргон анами чайку инами ҷаш чиста барои меҳмонои хориҷӣ одамои приезжам ка қиматия ки любой чи қимата ҳозир я зелен 2 сом 5 чанда зелен гирифтем 3 дона чеснок гирифтем 3 дона қаламфур 22 сомон барои ҳамин одамое ки намедонанд ҳам хеле дай нахтмам ягон шаҳрҳои дига бирам давлатҳои дига бозори хеле харита мековӣ чиз зурушам ёвине ки ҳаст ҷои арзон оно кинҷак 5 та қаламфур 1 сом пепси значит я блога гирифтем пепси бачи ин копияк не дута чи дута қоғаз ручка темуна дута қоғаз ручка حالا مدامو گازت میخواید یا نه دوستو بگی ایره شیوکی هم یا برک نه